ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз дар бозори Корбонем, нулевой дарвоза, сеюм проход, дуюм магазин. Ина магазин ай дукон мо бисёр сиёмка кардагем дар бораи нами папелинои доинги тозаш баъд дубайский дора. барои ҳамин як маълумот метавонем шумода. Папелинои мо тоза моли ҳами якум сорти Китой. мо нархи оптоимон 150 сомон ҳаминҷа метиҳем. дар дигар ҷо хай ин чизи моро қимат мефурӯшанд. як ду рӯз пеш буд як одам омад ҳамин бори моро ай дигар ҷо 270 сомон харидагиай ҳамин чиза. ин ҷадид хеле ростӣ вай зиқ шед. анамиё чандиай? 170? инами 170 сомон. 170 сомон. ина марҳамат бибинед. марҳамат сорти хуб, сорти беҳтарин. ягон шушта мепӯшед. зинда бошед, зинда бошед. анаи аждора амиём 170, а? ия ҳамашо 170. ира хай агар ай пеш бинед. санги хамелеон қатия. санги хамелеон. санго ҳастай, санго бо простой доран, нархи ҳамин мо мефурӯшанд. нигоҳ кӣ хел блес дора. беҳад мо ягон шакш бе ягон шак шубҳа мегиред. набинед ҳамаё 170 сомон санги хамелеон қати задагиай. ина марҳамат бинед, заказ кунед. мо тамоми шаҳрҳои Россия доставка дорем. шумо метавонед ки ватсапда бинависед, заказотуна бипартоед. иҷода ака оптовияй чихеле ки бобои ҳоҷӣ меган, ин ҷои оптовияй. ина чизош ҳамаш нигоҳ ки бриллиант, ранги бриллиант дори, блеск мекуна, блестит кадистай. ин ҳамира нишон метавад ки санг оригиналай. санг оригиналай. барои мо аиҷа мегиранд, қимат мефурӯшанд. инаи як сорти дигааш. инаи сорти дигааш ки шумо да мисол мо пешниҳод кунем. анамия ин рости ҳами сведа ки омади блестит кардан мегира худаш. инаи дуюм маркаш, ина барои ҳоҷиё ҳастай. инаи сеюм маркашай. анаи бо инаи материал чӣ ном дора ҳоҷӣ? инаи материалаш номаш доинги тоза будастай. иҷа ҳам доинган, ҳам дубайский. инаё дубайский анужа. ира хайвоз ма як қадам занем ай пеш. анаиҷа бо атлас нусқа дора, аҷоибот наи наомагия. атлас нусқа меган ира. беҳад фасонаи. санг задаги аҷоибот, ҳа? европейский атлас будааст. дар европам атлас будааст. хайр агар ай пеш бигирем бо хушутар метавон, неки хайна шумо бибинед. бор дига ман хел мерам. шумо да кадомиш маъқул мешавад, метавонед скриншот кунед партоед барои доставка. аҷам инаишам аҷоибот фасон буда. гулошам необычный ранги компьютерный гул дорад. ина гулои компьютери. ина бобои ҳоҷӣ вақте ки айноми канали Libos TV гап мезанед, шумо да арзон кардан метавонед. ина иҷада ҳастай. хай ина ёш. бия биём як хел бигирем ки ҳамаи ҳамё биёя. бия хел мерем биё. хел мерем. ҳамаи ҳамё биёя. якта. ҷош аптовияй. хай шумо мои чанд бор сиёмка кардагӣ ҳастем. дар бораи ин дукон шумо медонед. хубиш дар чие ки ин санга ҷавз мезанад. бисёр ҷода ҳамиёро шумо мехарем, саросима нашин сангоро аҳамият диҳем ки сангошон чӣ хел ҷавз задагӣ бошад. мисол марҳамат нигоҳ кунед. санго ё ҷавз задагия. ина ҷавзиш маълума. ина иҷода ҳами хел ай завист ай сангшам мекунад. вақти харидорӣ кардед мебинед. ина марҳамат ай ин тараф ҳастай. бози шумо чӣ намезанед дига? чӣ меган? 3D ваё намезанед? не 3D. ай мода буромада. вентилятор буромадагиай. ҳозир дига вентилятор буромадай, 3D ай мода буромагиай. барои ҳамин шумо медонед ки фақат инами чизора заказ кунед. инами миёвем инами. ами агар заказ шава миёем ами камтарак зуро баъд наи гулои компьютериш. беҳад фасон зур наст. касе ки мехоҳад марҳамат занг бизана. мо тамом шаҳрҳо доставка дорем. шумо да доставка мекунем.
شما میتونید که 100% چستونا در وقتی در کوی بگیرید. اینم یک چیزی که ما چیزای زور شد شما در نشون میتونید که نمیاد در بزرگ کامن پشتی نیستن. نمیاد را زکاس کنین به حد فاسونی زورا. علاش کسی که در کانال ابونه نیست ابونه شو، کسی که ابونه شده گه یک تا لایک میمونه همین را به یارو دوستاشون تقسیم میکنن. وقتی سربلند عبود باشین، ویدیوهای آینده ما را هم تماشا کنین. خداحافظ.